ассалому алайкум тамошобинони азиз, рӯзи ҳаматон ба хайру шодӣ бошад. роҳ ба сӯи мағозаи экоклимат дар ноҳияи рӯдакӣ, Ленинский район буд пештара номаш, дар бозори Давлати Зафар. Аз тарафи дасти чап бозор, аз тарафи дасти рост парк астай. Инам хел ориентирша ман барои шумо камтар навор кардам. Магазини экоклимат ҳама наму техникаҳои хонаро дорад. Мағозаи навай нав кушода шудагиай барои шумо пешкаш мекунам. Дар анамиҷа ҷойгир шудагиай дар бозори Давлати Зафар. ҳозир мағозаро нишон медиҳам дар куҷо ҷойгир аст. Экоклимат ҳозир даромада дар онша ҳамаша навор мекунам, абзор мекунам баҳри шумо дӯстони азиз. Дар ин мағоза тӯҳфаам дода мешавад. Тӯҳфааш махфӣ мебошад. Тамошобинони азиз, кадоме ки чӣ техникае ки мехарад бо ҳамроҳи техникаи харидагиаш тӯҳфаро гирифта бурда доставка мекунад. дӯстони азиз, мағозаи экоклимат омадам. Беҳад битаваи техникаи бо сифат доранд. Аввалин дараҷа дар ин мағоза сифата нигоҳ мекунанд. Телевизоре ки дар инҷа дидестен ҳамаш бо сифатай. Сифат чун номери 1. Бинен ҳами телевизор вебосай 4K ютуб қатиам тамошо карда метонен. Оригиналай ҳами экранаш оригиналай чотки нишон додестай. Ман ай пеш дидестам. Агар хоҳен биёен дар ноҳияи рӯдакӣ Ленинский район қарор дора мағоза. Беҳад хушрӯай чотке нархша мегум то нози 75 диагоналш 75 размериш 10500 и ахтом буфаме ки дар дига мағозаҳо чӣ хела нарх навош. ҳозир ҳам телевизорро нишон метиҳам. алиф қатиам доран. насия алиф қатиам ҳастай. муҳим бисёр мепурсиден алиф қатиам ҳастай. биёен хоҳен номерошон дар рӯи экран занг зани ватсап доран, муомила доран. Беҳад муомилаи хубаи магазинда барои ҳамин барои шумо ман пешкаш мекунам, чун ҳар вақта медонем ки мағозаҳои бениҳоят хуба ман барои шумо пешкаш мекунам. ина тамоми намуди размерош ҳастай. инами размери 50, 55, 60, 75 ҳама намуда ёфта метонем. ина яктаи дигаш размери 55 5120 сомон. ина ё оригиналай дӯстони азиз. удим сортҳои китайскиу хали нестан, ё ҳама дубайян. болода ҳастай бо чанд намуди дига. ина размерош қати. ина 4700 ё Samsung, LG. ина LG ҳамаш бо сифат. диагоналаш 43. ва ина майдачаҳо ҳастай 1250 сомон. агар майдача махкултон боша 32, 35. ина бо яктаи дига 600 сомон. ина тамошобинони азиз, стиральни автомат 8,5 килоҳа доран. LG бо 10,5 килоҳа доран. евро ном доран. нархш 4200 10,5 килогаш. ина LG оригиналай 8,5 килогаш 6000 сомонай. плюс доставка дора. доставка душанбедам дора, Ленинский районда дора. бо занг занен, нависен ватсапшонда алоқада бураи муомила кунен. номерош дар рӯи экранай. дар ноҳияи Ленинский район қарор дора, рӯдакида. 7 килога доран. ё оригинала азиҷа мефаҳмед дӯстони азиз. ина штрихкод дора. инами оригиналай. дарунаш беҳад калонай. барабанаш 8,5 килоай. бо 7 килогаш ҳастай ҳами. ина рангош ҳам сери ҳастай, ҳам сафед ҳастай. шишоша бине замонавиай. беҳад хушрӯ. дӯстони азиз, ина иша штрихкод дора. ё ҳамаш оригиналай. баъд овоз надора. без шумна кор мекуна. вақти обороти баланд асту шилка кардан, обгардон карданда беовозай. ами беовозиш маълуме ки оригинал чизи бо сифат шумо харидорӣ мекунед. чанд намудаш ҳастай. LG ҳастай бо сери тёмнитараш ҳастай, светлитараш ҳастай, сафед ҳастай. вариантҳо бениҳоят бисёрай. ина як LG дигаш 7 килога 4900. ина дӯстони азиз 4900 сафедиш ҳастай, бои хелиш ҳастай. вариант бениҳоят бисёр. яъне хали серебристи металликш ҳастай 7 килога. биёен ай пеш бо ба насиҳам метонен бо корти салом харид кунед. и боро дӯстони азиз, и боро бори якум дасти хӯчонай. хӯчон мебуранд. и хали ягон ҷой дига биёрен ҷа савдо кунанд. и хали нестай. хӯчон рафта бори бо сифата барои шумо мебиёранд ки як чизагире харидорӣ кунед ки хизмати бисёр кунанд. техникаи нағз бояд бихарӣ ки хали 1 сол 2 сол да вайрон шава. не LG-ра медонед ки 10 сол зиёд хизмат мекунанд. беовоз бо. дар инҷа микроволновкорам ҳастай дӯстони азиз. ин инҷа 1350 сомон. Samsung ё Samsung-ои оригиналай дӯстони азиз. LG доран. ами фирмаҳои нағз доранд. чанд вариантош ҳастай. LG нихи полнисти сенсорни доранд.
ина чанам ча сериш ҳам ҳастай 1300 сомон бо ина ин намудо ҳастай вариант беҳад бисёра пилисос доранд дӯстони азиз пилисосҳои нағз нами Samsung фирмаҳое ки бақувватай Евролюкс доранд Samsung ина я намудуш 744 сомон бо я намуди дигаш ҳастай 1200 сомон ина микроволновкора бинен дарунуш чӣ калони хушрӯвай ҳали ҳамаи чизам бисёр чизам монен гарм карда метонем функсияош беҳад бисёраира бинен размораживание чизои замораживаниро об мекунад беҳад хубай и баъд амин сифатҳои нағз ҳам хизмати бисёр мекунанд ҳам качество зури бадай ё сифатҳошон нағзай инаи хали бо чизо доранд пилисосҳои оригинал 850 сомон бо японскиша доранд 1350 сомон 800 сомон доранд хитачи баъд анаи Samsung ки 1200 сомон иам бениҳоят хубай 750 сомон доранд 740 сомон доранд Samsung-о бинед 1200 сомон ҳастай биёен вариант беҳад бисёра хоҳен скриншот кунен я дар WhatsApp-шон роӣ кунен доставкатон мекунанд ина ҳамаи чиз доставка доранд дӯстони азиз дохили амин ноҳияи рӯдакӣ дохили шаҳри Душанбе доставка роӣ кунай дӯстони азиз дар инҷа вариант бисёр ҳозир ман холодильникорам нишон метавам кондитсионерам доранд стиральни полуавтомат доранд кулер доранд стиральни полуавтомат 8 килога идеал ё оригиналан идеал ина барое ки чанд касо пурсида буданд стиральни полуавтомат и 8 килога ина дарошам бинед чӣ калони хушрӯваи ҷада бо сушилка доранд 1600 сомон и бо скидка дорад дӯстони азиз аксия шудагиай баъд сифатш назай и ҳамихи бақувватакай хеле хизмат мекунад фарқияташ калонай 8 килогаи оригинали полуавтоматай 1600 бо скидка мешава ида аксия рафтистай бо ини намудуш ҳастай бо инихи калонуш ҳастай дӯстони азиз 13,5 кило будаи 1990 сомон ира бинем калони хушрӯва иш бо беҳад калонай фирмаи Вална тамошобинони азиз холодильникош ҳозир камтар маълумот медиҳам ина свети серишам ҳастай сафедшам ҳастай баландиш 1,85 ина бинен 6 сантиметра и морозильникаш поёндай холодильникаш болода 4500 сомон ина ящикоша бинен чил калонай и дубаияи ямо оригиналошай дӯстони азиз як чи мегирен чизи бо сифат бигирен ина ма барои шумо тавсия медиҳам и мағоза навкушодаги оли ҳама нархош ҳамихе беҳад нағзай дастрасай барои ҳами дӯстони азиз омада харидорӣ кунен занг занен ина иш серия ишам ҳамон сери цветчай баъд ана иш ноуфростай дӯстони азиз қадш 1,85 5500 сомон ина дар ин холодильникшам калонай ҷада яшикча дора бо поёнушда 3 яшик морозильник дора яшикош кунам калонай дӯстони азиз я даста яшикош калони хушрӯвай холодильникам баландай 1,85 дарозиш 4500 сомон ина дӯстони азиз бо 1,65 сантиметраш 3306 сомон и морозильникаш болода ина поён холодильникай калони хушрӯ кисачошам беҳад холодильникҳои нағз доранд дӯстони азиз насия доранд хоҳем ба алиф хоҳем биёин заказ кунен мебаранд доставкатон мекунанд хоҳем биёин ай пеш бо бубинен вариантҳо беҳад бисёра биёни хали калиддор доранд холодильники калид қати маҳкамаш мекунен ина дарунош ирам беҳад калони хушрӯ 3520 сомон ина морозильникаш духовка доранд Евролюкс стиральни машинка доранд термекс доранд кондитсионер доранд ҳамаи чи дар ин мағозаи нав дида мешавад биёен муомила доранд дӯстони азиз ана кондитсионерҳоро барои шумо маълумот метиҳам инвектордор доранд ина грилша гирён кардан бинен чӣ хел коркуниш беовоза лекин ам хел хунук мекунад чанд вариантҳо доранд доставка доранд установка доранд кондитсионерҳо доставка установка доранд телевизорҳоам доставка установка доранд дохили шаҳри Душанбе ройгон дохили ноҳияи рӯдакӣ ройгон
бо муомила доранд. Дӯстони азиз, биёен харидорӣ кунед. Беҳад нағз кор мекарда. Ина ма дар пеш шоҳиди зинда дидестам. Гирёи оригинал, ино ҳамаш оригинал ай дӯстони азиз. Хеле гирёи дим сорт нест, ҳамаш дубайян. Ҳамин мағоза ҳамаи чизаш бо сифат будай. Ман ҳамаи чизе ки бисёр мерам мебинам, мефаҳмам. Барои ҳамин барои шумо тавсия додистам ки мағозаи Экоклимат барои шумо молҳои бо сифат пешкаш мекунанд. Доставка доранд. Боз тӯҳфарам доранд дӯстони азиз. Вақте шумо да мебаранд, доставка мекунанд, анамҷо шумо да як сюрприз тӯҳфа мекунанд. Ба мебинед, бо бурда худшон мебинанд ки чӣ хел установка карданд. И аллакай як бениҳоят кори хубае ки сифати хуба бо назорат мекунанд, бо гарантия метиҳанд. Гарантини талон доранд. Ина фрио доранд, евро доранд, ина стартак доранд. Стартак. Инаш инвекторай ҳам қувваи пасту баланда кор мекунанд. Установкаи ҳамин кондитсионер 300-400 сомон ай ҳозир бо гарм шуда чӣ қимат шудагия. Лекин аз тарафи мағоза ино ҳама шумо да бесплатни ай ройгон ай мебаранд, установка мекунанд, доставка мекунанд дохили шаҳри Душанбе ва Ленскида ноҳияи Рӯдакӣ. бо инаи намудош ҳастай, империя ҳастай, кристал, барс, чанд намуд ҳастай дӯстони азиз. Бергамо ҳастай, ина туркиш ҳастай, дубаиш ҳастай. Барои ҳамин сифатош нағзай ма шумо да пешкаш дорум дӯстони азиз. биёен харидорӣ кунед. Ина вариантош бисёрай. Трубкош ҳамаш медай, шлангош медай ҳамаш дӯстони азиз. Бо кадоме ки мефаҳма ҳозир ҳамин суханои ман ки гуфтестам, аллакай медонанд ки чизои оригинала ма пешкаш кардистам. Алюминий нестанд. дӯстони азиз, кондитсионерора нархоша 2900 ай. Доставка установка дорам. 3 давлат қатъи кор мекунанд. ҳамин маҳсулотҳо 3 давлатаи Корея, Дубай ва Хитой. ина бинен аз 2900 сар мешавад то 4 чанда. Барое ки бо 4 чандаш бо ё 12 кубан бо оригиналтаро ҳамин сифаташ баландтар мешавад. 12 куба 4800 астай, 4400 астай. ё доставка установка дорад, ха ё гирёи оригинал шад дӯстони азиз. дар иҷаи нехалиё ҳастай плитоҳои сани 1850 сомон будай. Сенсорни дута газ. Гӯйнаиш 4 та сенсорни иш 1950 сомон. Байнаи майдачоҳо ҳастай сенсорниё. Ба стабилизатор доранд дӯстони азиз. ина барои холодильник, кондитсионер, телевизор ҳама чиза дар кор мешавад. Қувваи пасту баланда кор мекунад. ина барои шумо пешкаш мекунам. ина стабилизатора дӯстони азиз аз 3 киловатта сар мешавад. 3 киловатташ 580 сомон то 10 киловатта доранд. нархош бо то 2000 сомон. 1500 сомонаш ҳам доранд, 2000 сомонаш ҳам доранд. ака киловатташ вобастагӣ дорад. дар иҷа утюг доранд, паравая утюг доранд. чанд намуд утюгҳо дида мешавад. Параваи калон доранд, бо майдачаша доранд. чӣ хеле ки шумо да маъқул бошад. тифал доранд, термос доранд, каструл, соковыжималка, ҳамаи чӣ дида мешавад. мағоза ки меоед мясорубка доранд. чизе ки мехоҳед дӯстони азиз омада инҷа харидорӣ мекунед. чизои бо сифат мегирен меравен. я телевизор мехоҳед, холодильник мехоҳед, якбора чанд чизи дига бо доранд ки чизои рӯзгора ҳамаи чизои дар корияй.